Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Модари меҳрубон. Иншалло ҳама кас асосен хубен. Дӯстони азиз, бисёриётон хоҳиш кардем ки номер телефонома дар рӯи экран нависонам ки шумо курс бихарен духтарако. Вот, пожалуйста, дар рӯи экран номер телефоном нависондаги духтаро. Навора бо лайку комментариётон дастгирӣ кунен. ба хоҳиши шумо ман интернет-магазин кушодам ва шумо метавонед ки любой чизе ки ай ҳами пиндодо мебинен под заказ через интернет-магазини ма заказ кунен. Фақат агар шумо дар тариқи Россия бошед, ман шумода почта ва стекати боротона равон мекунам. Шумо главне интихоб мекунен, ай интернет-магазини ма скриншот мекунен, личкаи мада равон мекунен. хоб ана касоне ки духтарако мехоҳен ки обучение бигзарен, айхтои бор заказ карданша, роҳша ёд гирен, беҳад духтаро содда ва осон карда мефаҳмонамтона. номер телефоном дар рӯи экран ҳастай духтаро, нависонен. ҳозир ира бинен чӣ хел либосакои хушрӯ детски аҷоиботай духтаро, качествои нақша интихоб карданша ёдтон метиҳам. касе ки мехоҳен ки пад заказ кунен духтаро, перед оплата пулша меспорен, пули бора вақте ки ма шумо да почта кати равон мекунам, мегирем пули почтара хатон меспорен духтарои хушрӯи ма. Так, дар иҷа нигоҳ кунен, беҳад чизои хушрӯ дорам. ина детский футболка, ношнушка, любой намуди чиз ҳастай духтаро. Постельное белье, нижнее белье, сатр, мужской либосо духтаро, ҳамаш ҳастай. качествои нақша интихоб кардана ёдтон метиҳам духтарако. Так, касе ки ай Тоҷикистон картаи виза голд гирифта наметонен духтаро, номером да нависонен. мо шумо кати дигар хел обучение мегзарем, шумо да картаи виза голд дар кор намешава. ана вая нархша духтаро 2000 рубль кадагим, потому что вая корш камтар бисёртарай. обычный картаи виза кати обучение гузаштани бошен, картара гирифта бутонен духтаро, 1000 рубль кати обычный картаи виза кати вай мекунем, обучение мегзарем, осонтар мешава. Так, хоб дар иҷа детский шапкачо, ма асосан чизои детский нигоҳ кадагим. барои шумо чӣ нишон додани будам духтаро? нигоҳ кунен. ина иҷа мода купон метиҳанд духтаро. купон, дар бораи купон маълумот дорен? надорен. шумо да ҳеҷ кана мега ки пиндодо купон дора, купон бигирен, купон кати боротон бо арзонтар мефурӯяд гуфта. хоб духтарако, гар курси ма иштирок кунен, бисёр чизои фоиданока ёд мегирен. нигоҳ кунен, дар иҷа ҳозир бо мо вай дорем. ҳозир нишонтон метиҳам. падарка мегирен духтаро, нигоҳ кунен. ина ма ҳамин қадар чиз интихоб кардагим. ози 95 нафарда ссилкара равон мекунем. инами туҳфара мегирем. 565 юан да нависондаги падарко. ина иҷа телефон мондагия, ина иҷа посуда, телефон, наушник, пул, соат, смарт-часы, дар иҷа посуда набор. инам хеле чизо ҳастай. ваёра хатон интихоб мекунен. духтаро 5 чиза бесплатно мегирен шуна падаркора. хоб агар полностью ай дар бораи ҳамин программо духтаро полностью ҳаминро маълумотша гирифтани бошен, ҳатман дар номерои ма занг занен. якҷоя обучение мегзарем. кстати духтарако, навигаре духтаракое ки обучение гузаштан ай ба нисо омадагимда уже қариб ина 1 моҳ мешава, 2 ҳафта мешава да. духтаракое ки обучение гузаштан борошон омадианд дӯстони азизи ма. ана ҳамо борошона иншолло ки распаковка мекунем. ҳозир ма шуморо нишонтон метиҳам. так духтарҳо, инаҳа борои шогирдон омадан. иншалло ки борошона гирифтан, мода распаковка мекунанд, видео мекунанд, сурат мегиранд, равон мекунанд. иншалло ки ина борошона мемонам. хидман бор заказ кардагим духтаро. 2 ҳафта пас боро мебиёд. як галачи заказ кардам. баъд ай телеграм-канал духтаро, ма дар телеграм-канал бесплатно обучение гузаштеста будам духтарако. ма ҳамуҷа адреси каргора партофтагӣ будам. бисёриҳо ба клиентскии номери ма, ба коди клиентии ма бор заказ кардагианд. борошон бесоибай. мафтунаша ёфтем, фирдавса наёфтестем. фирдавс кияй духтаро? агар навора дидеста бошен, вай мада нависонен. бортон рада мада равон карданда борои шуморо, чунки шумо номи мада бортона задагиен. бортон номи мада мебиёя. обязательно духтаро вай кунен. фирдавс нависондаги духтарак.
мада нависонен бортон агирен духтаро, потому что озима барои доставкашам пулша метиюм. Вақте ки бортона доставкаша равон мекунед, ма шумо даст декати бортона равон мекунам. Се кас хато накунам, се каса бориш озима да омадестай. Хоб духтаро, ҳамиҷа ман навора ба охира мерасонам. Касе ки обучение хариданен, ҳатман ба номером нависонен духтаро. Иншалло ки обучениеро хушрӯ ай аввал то охира ёдтон метиҳем. То як бор бортона гирифтана қадима алоқада мешавед духтаракои хушрӯима. Худо нигаҳбонтон бошад, дар паноҳи Алло бошен то влогҳои оянда.